қисми дуввум. идома. ҳангоми ҷамшеду умед баъди фотиҳа хондан аз дарвозаи ҳавлии бахтиёр мебаромаданд, зани сиёҳпӯше онҳоро боздошт. меҳмон, мебахшед, шумо дар газета кор мекунед? ҳа хола. бечора Ёсуман. Чашмони зан пуроб шуду Ҷамшед зуд дарёфт ки пешорӯяш модари духтари бадбахт аст. имрӯз ба хотири баровардани ғубори дил дафтарҳояшро варақ задам. чанд то шеър навишта будааст. ба Бахтиёр нишон додам. шеърҳои худаш гуфт. агар илоҷ бошад ягон то аз ҳамон шеърҳоро чоп намекунед? нигоҳи зан он қадар умедворона буд ки Ҷамшед дарҳол қатъӣ ҷавоб дод. ҳатман шеърҳоро ба ман расонед? шуд. зан шитобон ба хона рафту баъди чанд лаҳза бо як дафтар баргашт. Ҷамшед медонист ки ҳоло ин дафтари назарногир пеши модар чӣ қимате дорад. охир Ёсуман дигар нест ва мо зиндахору мурда азизем. шояд ин зани сиёҳпӯш бори сари духтарашро бо меҳр сила накарда бошад, аммо чун имрӯз ӯ нест, ҳар як чизе нишон аз вай дорад, барояш ба арзиш аст. аз ин хотир дафтарро гирифту гуфт: мо шеърро чоп мекунем, баъд дафтарро ба дасти умед равон мекунам. хоки поятон шавам, меҳмон. ҷисми зан аз гирияи талх ларзид. ҷамшед шеърҳои Ёсуманро аз шеърҳои дигаре ки рӯйбардор карда буд зуд ҷудо кард. тасвирҳо содда, вазни шеърҳо вайрон, андешарониҳо танҳо дар чаҳорчӯбаи деҳа ва орзуҳои кӯдакона. аммо дар ин шеърҳо бӯе аз ишқи ҷавонӣ набуд. ҳатто ишора аз шабҳои маҳтобӣ, сӯзи бедармони дил, ҳасрати он шаҳзодаи ношинос, тарс аз фош шудани муҳаббати соддаи духтараки мармӯзу танҳо ки Ҷамшед чун одат дар шеърҳои навошиқон вомехӯрд дида намешуд. танҳо ситоиши модар, кӯҳу чашма, баҳору мактаб. ҳар як мисра, ҳар як калимаро Ҷамшед ду-се бор хонд. вале гуфтам, худатро азоб мадеҳ. ғолибона табассум кард умед ва худро ба ҷойгоҳ партофт. лекин рафиқаш ҳамоно сигор пайи сигор мекашиду такрор ба такрор ҳар як шеърро мехонд. ин охирин василаи далелро ба даст овардан буд. худи Ҷамшед ҳайрон буд ки чаро ба марги Ёсуман шахсеро гунаҳгор медонад. чаро худкушӣ ӯро қабул карда наметавонад. бо кадом далел қалби вай ба ақлаш тобе намешавад? шубҳа, нобоварӣ, интизории хиёнат аз наздиктарин дӯстон, номардӣ аз ҷониби ҳамқаламоне ки лофи садоқат мезананд. мафҳумҳои ошно барои Ҷамшед буданд. агар ӯ танҳо қиссаи зиндагии хешро аз қалбаш барои коғаз мерехт, шояд қаҳрамони бемислу монанди Агата Кристи, Эркюл Пуаро ҳам ба ин рӯзноманигор ҳасрат мебурд. вале зиндагӣ имкон намедод ва Ҷамшед бовар дошт ки басе ногуфтаҳоро бо худ ба гур хоҳад бурд. ғарқи андеша чӣ гуна хобаш бурд ёд надошт. ҳангоми сарбардошт умедро болои сараш дид. хез, дар ҷойгаҳ хоб рав, Ҷамшед. ман туро барои истироҳат овардам, лекин ту беҳуда рӯҳу вуҷудатро азоб медиҳӣ. аз баҳри худо бас кун. зану фарзандонатро ба ёд ор. дар ҳодисае ки нишони ҷиноят нест ин қадар андеша мекунӣ. ман тасаввур мекунам чӣ тавр ту барои ҷинояти воқеӣ ҷон меканӣ. худро тез бой медиҳӣ, Ҷамшед. Ҷамшед насиҳатҳои рафиқашро сар аз рӯи дафтари Ёсуман набардошта гӯш кард ва бори охир бо қираи чашм бо ҳасрат ба шеъри ба мактаб бахшидаи духтар нигарист. ҳар як калима мисли лентаи кино аз пеши назараш мегузашт. ногаҳон лаҳзае шах шуд. хост чизе гӯяд, натавонист. танҳо бо даст ҳарфҳои аввали шеърро аз боло ба поён ба дӯсташ нишон дод. Мирзо Алӣ. умед ин номро ончунон баланд тасаввур кард ки дӯсташ бо ишораи хомӯш бош ангушти ишоратиашро боло намуд. пагоҳ тамоми онҳоеро ки дар деҳа Мирзо Алӣ ном доранд рӯйхат кун. кори воқеӣ акнун сар мешавад. шодон бо дастонаш чашмони хобулудашро молид Ҷамшед. ҷустуҷӯи Мирзо Алиро худи Ҷамшед оғоз кард. ҳанӯз умед аз хоб нахеста субҳи барвақт ба рӯи ҳавлӣ баромад. аҷаб як субҳи босафое буд. эҳёи зиндагӣ гӯё пас аз марг. ҳама чиз аз нав ҷон мегирад. зинда мешавад дар деҳа.
гулноз ки нав гӯҳҳоро пешопеши подабон карда омада буд, бархестани меҳмонро дида зуд офтобаи оби гармро гирифта назди Ҷамшед омаду салом дод. ва алайк, хоҳари ширин. остини курташро боло карда кафашро сӯи духтар дароз кард меҳмон ва оби гармро ба рӯяш кашид. аллакай нақшаи чӣ тавр аз Гулноз маълумот гирифтан дар сараш пухта расида буд. чаро дар кӯҳҳои шумо бисёр мавзеъҳо номи туркӣ доранд? дастурӯйшӯиашро идома дода ба суҳбат оғоз кард рӯзноманигор. чунки деҳаи мо тоҷикнишин аст ва туркони кучманчиро дар аввал танҳо ба сифати чӯпону хидматгор киро мекарданд. азбаски аксар вақт онҳо дар кӯҳҳо буданд, ба мавзеъҳо номи туркӣ гузоштанд. бидироззанон посух дод Гулноз. бале, беҳтарин андеша. ин фикри худат? не, муаллими адабиётамон Раҳимов Мирзоалӣ гуфтанд. аҳа, лаҳзае даступо хурд Ҷамшед, аммо зуд худро ба даст гирифт. ҳамсинфонат чӣ? онҳо номи туркӣ надоранд? ба фикрам не, бачаҳо Самандар, Сулаймон, Навид, Шодмон, Аҳмад, Қурбоналӣ, Шокир, Ҷамил, Насим, Фирдавс. духтарон ҳамагӣ 7 нафар: Рухсора, Саида, Шукуфа, Рамзия, Гуландом, Раҳматӣ Ёсиман ва ман. тамом? ҳа, ҳамагӣ 17 нафар. ҳоло 16 кас. офарин, ягон номи туркӣ нест. Ҷамшед табассумкунон ба хона ворид шуд. умед ки бархоста аз тиреза суҳбати рафиқашро бо хоҳараш назора мекард, бо истеҳзо гуфт: тоқат накардӣ? дар синфи онҳо Мирзоалӣ ном талабае нест, лекин муаллими адабиёташон Мирзоалӣ ном дорад. ман вайро мешиносам. лоиқ ба дӯст доштан. аз деҳаи дигар аст. тахминан 23-24 сола. ҷавонмарди зебо, босавод, боодоб. шеърро бисёр хуб қироат мекунад. яъне аз дасти вай шахсеро озор додану ба худкушӣ расонидан намеояд. ба ҳар ҳол аввал бояд фаҳмем ки дар деҳа чанд Мирзоалӣ ҳаст ва агар набошад, бо муаллими адабиёт бо ягон баҳона вохӯрдан лозим. шояд ин ном ҳамин хел тасодуфӣ интихоб шуда бошад, зеро дар шеър бӯе аз ишқ нест, вале мактаб ҳаст. мисраи аввал ҳам шубҳанок: мактабам, ишқу умедам ту ҳастӣ. чаро бо шубҳа ҳарф мезанӣ? дар ин сину сол як дард ҳаст: ишқ. агар ба касе бепарво бошӣ, чаро номи ӯро сархати ҳар мисра мекунӣ, махсусан ин номи дароз ки ҳаргиз тасодуфан пайдо намешавад. фаҳмидӣ? то ту ношто мекунӣ пай ҳам 2 сигарро мекашӣ, ман нисфи супоришатро иҷро мекунам. умед инро гуфта берун баромад. ришта ба даст омада буд. тахмини Ҷамшед дар мавриди бепарво набудани Ёсиман исбот шуд, аммо бояд исбот мегашт ки ин таваҷҷӯҳ дар худкушии вай нақш бозидааст. айни замон бо пайдо кардани танҳо ном, аллакай фарзияи дуввуми Ҷамшед дар мавриди марги духтар Бахтиёр чун одат ба суханони талх хоҳарашро таҳқир мекунаду Ёсиман мебинад ки бародар ба беасос айбдор кардани вай ба тардоманӣ шурӯъ кардааст, аз сари нанг худро мекушад. аз байн рафт. фарзияи аввал ва фарзияи чаҳорум дар бораи он ки Бахтиёр дар бораи алоқаи хоҳараш бо касе айни ҳол ҷои касе Мирзоалӣ пайдо шуд хабар дорад, сахт зери шубҳа мемонд. зеро қонуни нонавиштае ҳаст: аз бероҳагии зан аксар вақт аз ҳама охир шавҳар, аз бероҳагии духтар аз ҳама охир падар ё бародар огоҳ мешаванд, махсусан дар деҳа, чунки дар ин мавзеъ рӯи одам ширинтар аст нисбат ба шаҳр. агарчи ҷанге бархезаду ин номи бад чун дастак барои занҳо хидмат кунад, гапи дигар. он гоҳ хоҳ ин таъна ҳақиқат дошта бошад, хоҳ не, як умр ба он таънашунав мечаспад, вале барои инкори ин ду фарзия ҳам ҳанӯз барвақт буд. инак дар деҳа 6 Мирзоалӣ ҳаст. умед ба хона ворид шуда бо тантана хабар дод: Мирзоалии аввал аз 70 гузаштааст. Мирзоалии дуюм чӯпон аст ва соҳиби 5 фарзанд. Мирзоалии сеюм 4 сол боз дар девонахона. Мирзоалии чорум 45 сола аст ва амаки Ёсиман мешавад. Мирзоалии панҷум дар синфи сеюм мехонад. Мирзоалии шашум муаллими адабиёт. 100% ин бечораи сарсахт аниқ шуд. муаллим хурсандона даст ба болои миз куфт Ҷамшед, вале дар сархати шеър пайдо шудани номи вай
далел шуда метавонад ки воқеан Осман ӯро дӯст медошт? шояд муҳаббати шогирдона? афсона духтари 16-сола ва ҷавонмарди 30-сола бо ин фарқияти сину сол ҷуз ишқ чизи дигаре нест. мо далел дорем ки Осман нисбати муаллим бепарво набудааст. Мирзо Алӣ бояд ҳусни хати шогирдашро хуб шиносад. аз ин рӯ ин далелро инкор карда наметавонад. шарт аст худро азоб додан. даъват мекунем ва рӯйрост мегӯем. бародар, воқеа ҳамин хел. бо кадом баҳона вайро ба хона меорӣ? мирзо Алӣ аз мухлисони қалами туст. даъвати маро ба ҷон қабул мекунад. дар деҳа меҳмон аст ва аксар ӯро ба меҳмонӣ хондаанд. шубҳае барои даъвати ман дар байни мардум пайдо намешавад. ба хӯроки нисфирӯзӣ ҷиғ мезанем. ба пеш! ҷамшед дастонашро бо ишораи муқобил нестам ба ду тараф боз кард. воқеан ҳам ҷавонмардест лоиқ ба дӯст доштан. ин андешаро ҷамшед дар лаҳзае аз дил гузаронд ки мирзо Алӣ баъди шунидани қиссаи Осман аз забони Умед бо ранги парида шеъри мактабамро такрор ба такрор мехонду аз номаш дар саҳифаи дафтар чашм намеканд. ин гуна ҷавонмардонро ҷамшед зиёд дида буд. эшон аслан ҷуз сухан дигар чизе дар бисод надоранд. зебо ҳарф мезананд, равону пуртаъсир шеър мехонанд, тоза либос мепӯшанд. ҳарчанд либоси арзон, соқии хотирмон дар маҳфилҳоянд, субҳ дар пеши оина 10 бор мӯй шона мекунанд, хушсӯҳбату ба дидаҳо ҷой ҳастанд. хулоса вақте муште хурданд, ташаккургӯён мераванд. замоне айёми навҷавонӣ ҷамшед ин хислатҳоро дошт. барои ҳамин дилаш ба мирзо Алӣ бар инҳо месӯхт. чунки онҳо ҳеҷ вақт нони худро соҳиб нестанд. барои дигарон ҷон мекананд. аз ҳуқуқи хеш дифоъ карда наметавонанд. барои духтарони ба зиндагӣ нигоҳи воқеӣ дошта воситаи дилхушианд. барои духтарони орзупарвар шоҳзодаи ҳақиқӣ. шумо шахси ҳасосу мушоҳидакор менамоед. нахот боре дар муносибати Осман чизеро эҳсос накардаед? рамоздорона пурсид ҷамшед. ӯ ҳамеша дар вақти дарс ҷавоб додан дасту по мехӯрд. боре ба чашми ман рост нигоҳ намекард. оғӯзаш меларзид, сурх мешуд. вале ман инро барои духтарони деҳа табиӣ мешуморидам. ҳарчанд на ҳамаи духтарон ин хел буданд. мирзо Алӣ оҳи сарде кашид. ягон бор шеърҳояшро барои хондан надода буд? умуман бо шумо муносибате надошт? гоҳ-гоҳ китоб мегирифту субҳ меовард. як одати бад дошт ки ба зери баъзе мисраҳои шеър ё ҷумлаҳо хат мекашид. ва шумо ба он ҷумлаю мисраҳо аҳамият намедодед? рости гап не, фақат огоҳ кардам ки китоберо ӯ мегирад, ман ҳатман тафтиш мекунам. агар хат кашида шуда бошад, дигар китоб намедиҳам. не, ин суҳбати дурудароз гарчи фақат аз Осман буд, чизе надод, ҷуз он ки гумонеро қавӣ сохт. духтар Мирзо Алиро дӯст медошт ва муаллими бечора аз ин бехабар буд. ҳатман ба мактаб биёед, бо бачаҳо вохӯрӣ мегузаронем. бисёриҳо дар орзуи суҳбати шумо ҳастанд. гарчанд ҳангоми хайрухуш Мирзо Алӣ ин суханонро аз таи дил гуфт, вале дар овозаш оҳанги андӯҳу ғусса эҳсос мешуд. боз дар бомбаст. ҷамшед баъди гусел бо алам худро ба ҷойгоҳ партофт. аҷаб, аллакай рӯзи панҷуми мо дар деҳа оғоз мегардад. ҷамшед бо таассуф дами субҳ ба Умед хитоб кард. лекин мо мисоли ақлгумкардаҳо фақат сари як мавзӯи дилсиёҳкунанда тоб мехӯрем. биё имрӯз аз деҳа берун меравем. рафиқаш ба сӯи рӯзноманигор бо илтиҷо нигарист. майлаш, ҷамшед ин бор муқобилият накард. онҳо аз кӯчаҳои танги деҳа баромада ба оғӯши кӯҳ роҳ гирифтанд. дар дами роҳ як кулбаи фарсуда аз деҳ ҷудо шуда меистод ва дуди аз манораи хона мебаромада гувоҳи он буд ки каси зиндае чун сарҳадбони деҳа ва кӯҳ дар ин макон зиндагӣ дорад. умед нигоҳи суоломези ҷамшедро дида шаҳр дод. боз як қиссаи ҳузнангези дигар. дар ин хона Қудрат ном шахс зиндагӣ дорад ва синаш аз 90 болост. ҳамсараш барвақт аз дунё чашм пӯшид ва аз худ як писар нишон гузошт. Қудрат фикри зани дигар накард. боре баъди анҷоми ҷанги зидди олмон писараш барои ҳезум ба кӯҳ рафт ва барнагашт. баъди чанд моҳи кофтукоб устухонҳояшро ёфтанд. маълум гардид ки тарма ҷавонро пахш мекунад ва ба сой мефарорад. гургони гушна ҷасадро меёбанд.
قدرت خیالی شد و خانه‌اش را در آن گوشه دهه گذاشته در این موضع خانه ساخت. تنها میزید و راهی فرزندش را میپاید. مردم تا قدر حال کمک میرسانند. انا وای امید موسفیدی خمیده پشتی را که ستیل در دست از کلبه میبرآمد نشان داد. هر دو غیر اختیار سوی بابای قدرت رفتند. السلام علیکم بابا. امید سلام داد. چی حال دارید؟ پسرم حاضر از هزوم میبیاید. چای مانم گفتم. آب نیست. تو پسر کی؟ موسفید به امید نگریست. پسر قربان بابا. ها کیا هزوم آمدی؟ بچه مرا ندیدی؟ لحظه امید خود را گم کرد. جمشید به جای وی جواب داد. حاضر میبیاید. زیغ نشوید. امید ستیل را از دست موسفید گرفت. دهید من آب میبرم. همین که وی به سوی جمشید بالاتر از کلبه که در آغوش سفیددارهای بلند بود رهسپار شد، از بام تراشه افتیدگی بر این بابای قدرت از جمشید پرسید: یاسمن را کی کشت؟ خودکشی کرده است میگویند. بیچاره به من خوراک می آورد. وی دختری چشم کبود بود. کسی چشم کبود دارد خودکشی نمی کند. یاسمن را کسی کشت. کدام آدمی چشم کبود کشت؟ مرگی کبود در دستی کبود. این خیل حادثه ها در ده زیاد می شوند. چشم کبود کم، این خیل مرگ کم. یک بار بود. ها یک بار دختر اسرافیل ساکنه را به نظام قرباشی دادند. نظام پیر دختر نخواست و گریخت. نظام او را یافت و رسمان پیچ آورد. نکاح کرد. یک روز از توی گذشت و عروس خود را آتش زد. همان وقت باید اسرافیل جزای نظام را میداد. خون را با خون میشست. قوتش نرسید. نظام زور بود. ها انا همین خیل زیبا بود عروس. به نشان رفت عروس. پیش پسر من برای هزوم رفت. جمشید احساس کرد که موسفید گاه به واقعیت برمیگردد، گاه هذیان میگوید. از این رو با آمدن امید سوی وی گفت. رفتیم. هر دو سوی کوه بالا شدند. اماکی قربان، شما اسرافیل را یاد دارید؟ همانه که دخترش ساکنه را به نظام قرباشی داده بودند. از وی نشان مانده است؟ بگاهی هنگام خوراک شام جمشید از پدر امید سوال کرد. نه، من تنها شنیده بودم این قصه را. از اسرافیل غیر آن دختر جوانمرگ یک پسر ماند با نام ناصر که چند سال پیش از دنیا گذشت. از ناصر 3 دختر و یک پسر مانده است. دخترانش را به جوانمردان دهه نداد موسفید، زیرا وقتی با گناه نظام خواهرش از دنیا گذشت کسی از اهل دهه جانبدار خون را با خون شستن نبودند. انیقترش از نظام می ترسیدند. دختران ناصر در دهه دیگر به شوهر برآمدند. پسرش اکرام در دهه ماند و عنعنه را شکسته از دختران دهه عروس انتخاب کرد. حالا چند فرزند دارد. نظام چی؟ از نظام کسی مانده است؟ نظام را حکومت شورا به قتل محکوم کرد. 3 زن داشت و بیش از 20 فرزند. بعد مرگ پدرشان فرزندان هر کدام به سوی رفتند. فقط یک نفرشان که سلیم نام داشت بعد چند سال برگشت با زن و فرزندانش. همین پدر رحمتی یاسمن یکی از فرزندان سلیم است. عجب قصه های. امروز این فاجعه کهنه را به من بابای قدرت نقل کرد. من میخواستم فهمم که پایان این قصه چی شده است. جمشید نگاه آزمایشکارانه امید را دیده با تبسم پاسخ داد. هنگام با نیتی به مکتب رفتن از دروازه برآمدند، در کوچه با مادر یاسمن روبرو شدند. زن اول با امید که پیش قدم میگذاشت سلام داد. هنگامی به سلام پاسخ دادن امید به درجه سرخ شد که این حالت جمشید را یک قد سراسیمه کرد. چرا؟ باز در این جای چی اسرار است؟ امید چی را از من پنهان داشته باشد؟ یک بار در سرش 1001 سوال پیدا شد، ولی با نیت این اسرار را گشودن و با کنجکاوی خاص آنقدر با مهر به زن سلام و علیک کرد که گمان میکردی خاله خونیش باشد. زن هم از این گونه مهربانی مهمان بر قد آمده باز با حسرت از دختر ناکامش یاد کرد. جمشید این بار روشن احساس نمود که رفیقش نمیتواند به چشم مادر یاسمن نگرد. هر بار با شنیدن نام دختر یک قد میپرد و چون دید صحبت جمشید و مادر دراز است غیر اختیار از آنها دور شد. چون به مسافه رفت که نمیتوانست گفتگوی را شنود، زن با آوازی لرزان به جمشید خطاب کرد.
меҳмон, садқаатон шавам, рафиқатонро фаҳмонед. Зиндагӣ хости худо ҳамин будааст. новобаста аз сину сол, аз Юсман калон буданаш мо ҳама мехостем маҳз ӯ домодамон бошад. акнун дар фикри тӯй будему омадани домодро интизорӣ мекашидем, ки худо нахост. гирья гулӯи занро банд кард ва ӯ натавонист ҷумлаашро ба поён расонад. агар ҷои ҷамшед дигар кас мебуд, шояд аз ин кашфиёти тоза саргарангу ҳайратзада мегашт, аммо ин ҷараёни пуршӯру исьёни зиндагӣ рӯзноманигорро пухта карда буд. ба ҷои аз ҳайрат нидо баровардани рӯзноманигор оромона пурсид: охир Усман ҳанӯз дар синфи 10 мехонд? ҳозир кӣ парво дорад? вай 1 сол ба мактаб дер рафта буд. барои дар 18 не ё дар 17 духтарро ба шавҳар додан касеро суд накардаанд. медонистам, ки умед маро барои дар тӯяш иштирок кардан ба деҳа овард, вале намедонистам, ки арӯзшавандааш Юсман аст. чун дар деҳа ин фоҷиа рух дод, гумон кардам поси хотири шахси фавтида тӯй баргузор намешавад. ба ин хотир дар ин мавзӯъ бо умед дигар гап накушодам. албатта ман ба вай мефаҳмонам, ки ҳар чӣ дил хост намешавад, ҳар чӣ тақдир мехоҳад ҳамон хоҳад шуд. бо нишони таассуф сар ҷунбонидаву аз дурӯғи маслиҳатомезаш сурх нашуда бо зан хайрухуш кард Ҷамшед. то аз дарвозаи мактаб ворид шудан ҳарду хомӯш буданд. умед мекӯшид то ба чашми рафиқаш нанигарад, зеро бо чӣ сабабе аз нигоҳи озмоишкоронаи вай метарсид. шунавандаҳои азиз, идомаро дар қисмати дигар хоҳед шунид.